Ассалому алейкум ҳама каса, бародарои азиз. Чӣ ки шумо медонед, дар аэропорти Дубайм 4 рӯз шуда дар ҳамиҷа ховум. Ҳозир як кор шуда бисёр ман хирсан шудам ва ҳайронам шудам. Бовар кунед, ҳозир як рейс омадак. Баъд ҳамиҷа ман штагӣ будам ки як кас бисёр нигоҳ кард. Хай маска дошта, ки ҷа ҳама бемаска ягон кас намегарда. Баъд намедонӣ ки кадом лавза маскара пӯшидагия, намедонӣ кадом давлата. Дига ба ҳамин хотир ба чӣ кардем? Ба омаду гуфт ки қатим ба англиси гап зад. Ман гуфтам ки not speak English. Баъд гуфт ки where speak. Ба ман гуфтам ки I speak, гуфтам форси, гуфтам I speak, гуфтам рошан. Баъд уруси гап зад. Қатим уруси гап зад. Гуфт ман митра як аз замонан кардагиам. Гуфтам нигоҳ дорам. Гуфтак ҳаму ҳасти нести. Гуфтам да ки? Гаш гуфт ки дар як барномаҳо бисёр тамошо мекунем. Гуфтак ҳаму як ҳаҷнигор, масалан ки як ҳаҷнигори Тоҷикистон гуфт кӯчкарда монанди. Ба ман маска мес кардам. Гуфтам ки ҳо дар ҳақиқатан гуфтам апа ман ҳаму одамам. У занакак ай Узбекистон, на рейси Узбекистон шудак, ай Узбекистон омадак, пересадка кати омадян, Дубай омадян, озир Покистон рафтан. Озир Покистон рафтан, худованд умушона дурост кунам. Ай Узбекистон омадян, хай гуфт ки ман шуморо бисёр тамошо мекунам. Гуфтам ки гуфт ман аслан гуфт дар Узбекистон зиндагӣ мекунам. Гуфтак асли ватанам гуфт тоҷикае. Гуфт ман тоҷикам. Гуфтак леки гуфтак дар ҳаму Узбекистон ҳозир зиндагӣ мекунам. Ба ҳамин хотир худованд умушона дурост кунам. Баъд манам ситуатсияро фаҳмондам. Гуфтам манам хелиши 4 рӯза дар аэропорт ховум. Гуфтам ягон чизм дар дастам нест, багажом нест. Гуфтам ҳамам дар ҳамун тарафа. Баъд бечора бировард $20 дод. $20 дод ки биги ира шикамта серка мақсад хита гишна намон. Худованд умушона дурост кунам. Хе мардуме ки мардуми Узбекистон хай тоҷик бидиян. ҳазор рамад роҳи сафедшон. ҳамамон дуо мекунем ки мардуми ғариб ҳеҷ гоҳ хор нашаванд, дар ягон ҷо пастира набинанд. Аллоҳ ёру мададгоршон бошад. Немехе бисёр хирсан шудем ҳамин кор. мақсад ки ҳамин қадар мо меҳнат мекардем, мақсад ки видео мекардем, ин қадар видео мебировардем бо ҳамроҳи Сабрина, бо ҳамроҳи Мугамбо. ҳамин чизам бе ягон наво набуда. мақсад ки дар ҳамин ҷарам шинохтанмон мардуми Узбекистон. Худованд ҳама шуморо нигаҳбон боша. мардуми Тоҷикистон, Аллоҳ ёру мададгори ҳар яки шумо. Худованд нигаҳбонтон. ҳоли мо ҳамиҷа деем. Бо кӣ мешиноса?